айни замон доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ Донёр Сангинзод бо мо дар робита ҳастанд. салом. Салом. ҳамон тавре ки медонем 24 декабри соли 2022 дар мамлакат қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон қабул гардид. қаблан назари худро дар бораи зарурати қабули қонуни мазкур баён мекардед. Ташаккури зиёд. Бояд таъкид намуд ки бо ташаббуси раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ин қонун пешниҳод гардид ва хушбахтона дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид. қабул шудани қонуни мазкур бевосита барои баландбардоштани ҳисси масъулияти шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷумла дар замири онҳо ҷой додани эҳсоси муҳаббат ба ватан, ба Тоҷикистони азиз, инчунин уҳдадор намудани онҳо ҷиҳати ҳифзи Тоҷикистони азиз, тартиботи ҷамъиятӣ ва дар маҷмӯъ муаррифии кишвар ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ мебошад. кадом омилҳо боис шуданд ки чунин як қонун қабул карда шавад? бояд зикр намуд ки агар аз муқаррароти худи қонун мо назар афканем, дар он ҷо мафҳуми ватан, ватандӯстӣ, тарбияи ватандӯстӣ ва шаклҳои алоҳидаи тарбия, аз ҷумла тарбияи идеологӣ, иҷтимоӣ ва ғайра омадааст. Аз ҷумла дар қонун масъалаи ҳисси масъулият низ гузошта шудааст ва аз ин мафҳумҳо ва муқаррароти дигари қонун бармеояд ки ду омили асосии бевосита қабул шудани қонун ҷой дорад. аввалан омилҳои объективӣ, яъне омилҳое ки имрӯз таъсироти зиёдеро барои ҷомеаи Тоҷикистон меоранд, ба монанди терроризм, экстремизм, инчунин ҷиноятҳои байналмилалӣ, манфиатҷӯиҳо, муборизаи давлатҳо, аз ҷумла муборизаҳои геополитикӣ ки таъсирҳои зиёдро барои ба вуҷуд овардани вазъияти ногувор дар давлатҳои алоҳида аз ҷумла Тоҷикистони азиз гузошта метавонанд. ва дуюм омил омилҳои субъективӣ аст. яъне имрӯз дар байни ҷомеа мо мебинем ки нафароне пайдо шуда истодаанд ки онҳо эҳтироми хоса ба давлат надоранд, тез ба гурӯҳҳои тундрав, ҷинояткор, экстремизм ё гурӯҳҳои дигаре ки бар зидди асосҳои сохтори конститутсионӣ мубориза мебаранд ба онҳо ҳамроҳ мешаванд. ва имрӯз қабул шудани қонуни мазкур бо назардошти омилҳои объективӣ ва субъективӣ метавонад ки ҳамин омилҳои манфиро аз ҷомеа бартараф созад. аз як тараф роҳҳои гуногуни пешгирӣ намудани кам шудан ё коста гаштани ҳисси масъулияти шаҳрвандон, эҳтироми ватанро боз устувор намудан дар замири онҳо ҷойгир намояд ва аз тарафи дигар нисбати шахсоне ки бевосита ба ин амалҳо даст мезананд барои нигоҳ доштани сулҳу суботу ваҳдату ягонагии кишвари азизамон чораҳои ҷавобгарии ҳуқуқиро татбиқ намоянд. дар муқоиса бо дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қонуни мазкур дорои кадом бартариҳост? ташаккури зиёд. ман андеша дорам ки имрӯз гуфта метавонем ки дар баробари ду қонуни дорои хусусиятҳои миллӣ, ҳимоякунандаи арзишҳои миллӣ ба монанди қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ки аз ҷониби пешвои миллат ҳамчун ҳуқуқи ташаббусӣ қонунгузорӣ пешниҳод шуда аз ҷониби халқ қабул гардид ва онҳо тавонистанд дар замири халқ як эҳсосоти масъулиятро аз ҷониби волидайн ҳангоми тарбияи фарзанд ё ин ки эҳсосоти сарфакориро дар баргузор намудани маъракаҳо пайдо намоянд, ин қонунан хусусияти миллӣ гирифт. ва имрӯз таҳлилҳо нишон медиҳад ки дар кам давлатҳо чунин қонунҳо ҷой дорад ва ин ногузир мебошад. ташаббуси муҳтарам Рустами Эмомалӣ боиси он гардид ки як қонуни хусусияти миллӣ дошта, ҳифзкунандаи арзишҳои миллӣ, устуворкунандаи эҳсоси ватандӯстӣ дар кишвар қабул гардад ва махсусияти он дар он ифода меёбад ки он мафҳумҳоеро фаро гирифта истодааст, он муқарраротро фаро гирифта истодааст ки хоси миллати тоҷик мебошанд. дар моддаи 11 қонун сухан дар бораи низоми тарбияи ватандӯстӣ меравад.
ҳамин моддаро тафсир мекардед? ташаккури зиёд. бояд таъкид намуд ки моддаи мазкур фарогири як қатор механизм, усул ва субъектҳое мебошанд ки онҳо барои пешрафти татбиқи қонуни мазкур салоҳиятдор ҳастанд. аз ҷумла дар қонун дар ин модда муайян карда шудааст ки барои пешбурди фаъолияти тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон барномаҳои давлатӣ қабул карда шаванд. ҷиҳати амалӣ намудани ин барномаҳои давлатӣ бояд мақомотҳои дахлдор аз ҷумла мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти махсуси соҳавӣ, оила, инчунин муассисаҳои таълимӣ ва дигар субъектоне ки дар тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон масъулият ва саҳми муносиб доранд, онҳо фаъолияти худро дуруст бояд ба роҳ монанд. ва дар охир дар ин модда таъкид мегардад ки барои тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон чорабиниҳои гуногун баргузор карда шавад, сатҳи донишмандии ҷавонон боло бурда шавад, зиракии сиёсии онҳо бо роҳи ташвиқу тарғиби ғояҳои ватандӯстӣ устувор гардонда шавад ва дар маҷмӯъ ҳама чораҳо аз ҷониби мақомоти босалоҳият дар сатҳҳои гуногун аз ҷумла сатҳи мактаб, донишгоҳ, ноҳия, шаҳр ва дар умум дар ҷумҳурӣ амалӣ карда шавад ки шаҳрвандони кишвар ҳисси масъулияташон нисбат ба эҳтироми давлат бештар гардад, ҳисси ватандӯстӣ зиёд шавад ва дар маҷмӯъ корҳоеро ба сомон расонанд ки барои рушду нумӯи тоҷикистони азиз мусоидат намояд. дар сурати риоя накардани талаботи қонуни мазкур ҷавобгарӣ муқаррар шудааст? бояд зикр намуд ки кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз барои шаклҳои алоҳидаи ҳуқуқвайронкунии тарбияи ватандӯстӣ намудҳои алоҳидаи ҷавобгариро пешбинӣ намудааст. масалан ҳангоми риоя накардани меъёрҳои алоҳидаи қонун ба мисли саркашӣ намудан аз хизмати ҳарбӣ ё ин ки хиёнат ба давлат ва дар маҷмӯъ дар дигар шаклҳо ки амали шахс тарафи объективии кирдори ӯ ба моддаҳои алоҳидаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон мухолифат мекунад, нисбати ҳар шахс ҷавобгарии ҷиноятӣ татбиқ карда мешавад. ба шумо низ барои иштирок ва шарҳу тафсири мавзӯъ изҳори сипос мекунем. ташаккури зиёд. воқеияти ҷаҳони муосир нишон медиҳад ки танҳо ҳамон давлатҳое соҳиби рушди устувор гардиданд ки шаҳрвандонашон дар замири хеш эҳсоси ватандӯстиро мустаҳкам намуда тамоми кӯшишу талоши худро баҳри пешрафти давлати худ равона сохтаанд. зеро эҳсоси ватандӯстӣ на танҳо дар рушди устувори давлат, балки дар раванди ҳифзи таърих, рушди фарҳанг ва муҳимтар аз ҳама дар ҳифзи бақои миллат нақши асосӣ дорад. ҳамин ҷиҳат моро водор менамояд ки беш аз пеш эҳсоси ватандӯстиву ватанпарвариро дар вуҷуди худ густариш диҳем ва набояд фаромӯш созем ки модар ватан ва ватан модар аст. то барномаи дигар тансиҳату хонаобод бошед.